салом арз мекунам хидмати шумо бинандагони арҷманд, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Гузориши мустақими мо оғоз мешавад аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе. Аз он ҷое ки дар марҳилаи интихобӣ ҷоми Осиё тими мунтахаби то 20 солаҳои мо имрӯз охирин бозии худро доир хоҳад кард. Ҳоло дастаҳо аллакай ба майдон омаданд ва мухлисон низ имрӯз дар варзишгоҳ ҳузур доранд барои дастгирии бачаҳои мо дар охирин бозии онҳо. Ва инҷо мо сурудҳои миллиро мешунавем, баъдан гузоришро идома медиҳем. бинандагони арҷманд, сурудҳои миллии Умон ва Тоҷикистон ҳоло садо дод. Акнун баъди чанд лаҳзаи дигар бозӣ байни ин ду мунтахаб дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешавад. ёдовар мешавем ки дастаҳои мазкур дар гурӯҳи И қарор доранд. Албатта Кореяи Шимолӣ аст онҷо, Малайзия ва ҳамчунин Шри-Ланка дар як гурӯҳ бо мо қарор доранд дар баробари Умон ва Тоҷикистон. Ва тими мунтахаби Тоҷикистон ҳоло дар ҷои дуюм дар гурӯҳи худ қарор дорад ва бозии имрӯза бозии ҳалкунанда аст барои тими мунтахаби мо. Бозие ки албатта барои мунтахаби мо метавонад имкони роҳ ёфтан ба чемпионати Осиё 2025ро албатта ки бидиҳад ва мунтахаби моро ба марҳилаи баъдӣ барад. Инҷо ҳоло бозигарони мунтахаби Тоҷикистон барои Билол шифои комил мехоҳанд. Бозигаре ки дар бозии гузашта Осиё гирифта буд ва ҳамагӣ мегӯянд ки Билол мо бо туем. Хуб, Умон дастае аст ки ҳоло дар гурӯҳи худ дар ҷои чаҳорум қарор дорад ва ҳамагӣ 3 имтиёз дорад. Дар сурати пирӯз гаштан дар бозии имрӯза фақат шумораи имтиёзҳои ин даста ба хуб 6 мерасад, вале имкони рафтан ба марҳилаи баъдӣ фикр мекунам барои дастаи мазкур ба миён нахоҳад омад ва барои Тоҷикистон имрӯз имкони хубе аст ки
бозӣ кунад барои пирӯзӣ ба даст овардан ва албатта ҳамин корро мекунанд бачаҳои мо, то ин ки дар ниҳоят яке аз он 5 дастаҳое ки аз ҷои дуюм ба марҳилаи дигар мераванд маҳз яке аз он дастаҳо тими мунтахаби мо бошад. Ва хуб, ҳоло ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар экранҳои мо шумо қарор дорад. Зери роҳбарии Милош Костич дастаи мо бозӣ хоҳад кард бар муқобили тими мунтахаби Умон. Ин ҳам ҳайати эҳтиётии дастаи мо ки бисёр мукаммалам ҳаст дар бозии имрӯза. Ва хуб, бозии гузаштаи тими мунтахаби Тоҷикистон ки албатта умуман ҳамаи бозиҳо дар шаҳри Душанбе доир гаштанд, то ҷои сараввал на он қадар бобарор буданд барои дастаи мо, ба хотире ки мо хуб аввалан бар муқобили мунтахаби Шри-Ланка бо ҳисоби 3-0 пирӯзӣ ба даст овардем ва пас он дар бозӣ аз Кореяи Шимолӣ бо ҳисоби 0-2 мағлуб гардидем ва хуб, акнун бо касби 6 имтиёз аниқтараш дар гурӯҳ ҳоло дар ҷои дуюм қарор дорем. Дар ин миён як бозии дигар бо иштироки тими мунтахаби Тоҷикистон бар муқобили Малайзия буд ки онҷо мо бо ҳисоби 1-0 Малайзияро мағлуб кардем ҳамагӣ 2 рӯз пештар аз ин. Ва голе ки дар дақиқаи 95 аз ҷониби бозингари мунтахаби Тоҷикистон Ҷовидон Хушвақтов зада шуд ва пирӯзии мунтахаби моро таъмин карда буд. Голи ягона дар ҳамон рақобат ба ҳисоб рафт. Ҳоло акнун ҳама чиз омодааст дӯстони азиз барои шурӯи бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Умон ва мо шумо ба ҳаятҳои дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Ба ҳаяти тими мунтахаби Тоҷикистон сараввал рақами 1 дарвозабон Маҳмудзода Шаҳобиддин, рақами 5 Неъматуллозода Баракатулло, рақами 6 Ҳоҷӣ Абдуманон, рақами 7 Масрур Ғафуров, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, муаллифи гол дар бозии бар муқобили Малайзия. Дар бозии гузашта он нафаре ки пирӯзии мунтахаби моро таъмин карда буд. Рақами 10 Абубакр Сулаймонов, капитани мунтахаби Тоҷикистон. 15 Фарҳод Амирӣ, рақами 17 Азизбек Далиев. ҳоло бартараф мешавад инҷо ҳолати ба миён омада. таҳти шумораи 18 Меҳрубон Ҳамидов, рақами 19 Миқдод Рӯзиқов, рақами 20 Юнус Исматуллоев. Милош Костич сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон аст. Хуб, ҳоло бархурди аввалро мебинем бар муқобили капитани мунтахаби Тоҷикистон. Ин бозингари шумораи 20 Юнус Исматуллоев буд. аниқтараш Абубакр Сулаймонов ки капитани мунтахаби мо аст дар бозии имрӯза. ҳайати тими мунтахаби Умон дар ин дидор Абдулло Алҷабри, рақами 1, рақами 2 Удай Ал-Манвари, рақами 4 Абдулло Ал-Мамари, рақами 5 Ҷавод Халифа Ал-Азӣ, капитан. таҳти шумораи 6 Фаҳод Ал-Мухайни, рақами 7 Юсуф Али Ал-Шабиби, рақами 11 Аднан Хамис, таҳти шумораи 16 Ясар Сайдал Ал-Балуши, таҳти шумораи 18 Ҳасан Ал-Масрури, рақами 20 Файсал Ал-Ҳадиди ва рақами 21 Абдулазиз Ал-Шақси. Аҳмад Муборак Ал-Алви сармураббии тими мунтахаби тобисолаҳои Умон аст. дар маркази майдон ҳоло бозингарони мо бо тӯб қарор доранд. инҷо ирсоли тӯбро мебинем аз ҷониби Неъматуллозода ва то ҷое бартараф гардид ин вазъият. кӯшиш мекунанд бозингарони мо ки дар ҳамла қарор бигиранд ва талошҳои навбатиро мебинем дар иҷрои Ғафуров. аммо бозингари мо натавонист ки ҳамларо дар он ҳолат идома бидиҳад ва тӯбро аз майдон зада берун кард Ёсор Сайдал Ал-Балуши. хуб, тими мунтахаби Умон дар ин марҳилаи интихобӣ аз Малайзия дар даври аввал шикаст хӯрд бо ҳисоби 2-1. аз Малайзия ки мо дар даври гузашта тавонистем мағлуб намоем он дастаро ва шонси рафтан ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2025-ро барои худ нигаҳ доштем. пас аз он пирӯзӣ, ҳоло ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон қатъ шуд ва бозингарони мунтахаби Умон акнун ба ҳамла мераванд. дар даври дуюм Умон бар муқобили дар даври се Умон бар муқобили Шри-Ланка бозӣ кард ва бо ҳисоби 5-0 Шри-Ланкаро шикаст дод ин даста. баъдан дар даври охирин ки даври чорум буд муқобили Кореяи Шимолӣ дастаи Умон бозӣ кард ва бо ҳисоби хуб 0-1 аз Кореяи Шимолӣ ин даста мағлуб шуд. ҳоло акнун охирин бозӣ дар гурӯҳ байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Умон аст ки идома дорад. дӯстони арҷманд
дар сурати пирӯз шудани мо ва албатта ки мо ҳар чақадар голҳои зиёд бизанем ба дарвозаи рақиб барои мо беҳтар аст ва шонси моро зиёдтар мекунад барои рафтан ба чемпионати Осиё. ҳоло инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. با تو بازیگران منتخب عمان در مرکز میدان. در مرکز صبر بازیگران ما گرفتند. سلیمانوف ارسالی او با سمت غفورов، اما غفورов به توپ رسیدن نتوانست در این وضعیت. بازم فشار می‌آورند بازیگران ما در این حالت. رقابت‌ها در دیگر گروه‌ها نیز خیلی جالب ادامه دارد. حالا در این مرحله انتخابی برای مثال در گروه آ علاقه سوریا با چمپیونات آسیا رو خط گرفت و ویتنام باشد 9 امتیاز دارد پس از 4 بازی خود در جای دوم قرار گرفته است. ویتنام در دور اخیر از سری شکست خورد وگرنه برای این دسته هم امکان میشد که تا یکی از دسته‌های پیشرو و در جای اول قرار بگیرد در گروه. اما دسته مذکور از زینه دوم فکر میکنم بتواند به مرحله دیگر رو خط گرفته به خاطر اینکه 9 امتیاز دارد و در گروه بی باشد ازبکستان 12 گل دارد، کامبوجا باشد 7 امتیاز. هجوم منتخب عمان در طرف میشود این وضعیت از جانب بازیگری ما خوشبختانه و در دیگر گروه ها علاقه قریب که همه چیز معلوم است. یگانه دسته که در جای دوم خب 9 امتیاز دارد این ویتنام است و یگانه دسته که در جای دوم است و 7 امتیاز دارد این کامبوجا است. و خاطر که امارات متحده عرب در گروه سی در جای دوم 6 امتیاز دارد و علاقه باید که بازی خود را بر مقابل کویت بازی دوره آخرین خود را انجام بدهد و این دسته هم میتواند 9 امتیاز داشته باشد. خب در گروه دی استرالیا در جای دوم 9 امتیاز دارد و این دسته نیز بازی آخرین خود را دایر نکرده است. و این خاطر برای تیم منتخب تاجیکستان امروز لازم است تا اینکه پیروز شود و شماره امتیازهای بیشتری به دست بیارد تا شماره گل‌های زیادی بزند و 3 امتیاز را به دست بیارد، شماره امتیازهای خود را به 9 برساند تا اینکه از میان خب همه گروه هایی که 5 دسته بهترین زینه دوم همچنین رو خط می‌یابند با جام آسیا 2025 منتخب ما نیز در این 5 گانه شامل باشد با 9 امتیازی به دست آورده خویش. حمله نوبتی تیم منتخب تاجیکستان ادامه می‌یابد، هجوم توجه می‌کنه مکنون به این حمله پس به داخل جریمه گل ضربه در اجرای غفورov و توپ از پهلوی دروازه عمان می‌گذرد. مسرور غفورov ببینید چگونه توپ رو قبول کرد در جریمه گل و او البته 3 نفر که با اون نزدیک بودن و کوشش کردن که فشار بیارن برای مسرور وگرنه میتوانست جانبی مهربان حمیدov پس بدهد. ضربه کنجی نخستین در بازی امروز به فایده تیم منتخب تاجیکستان. عزیزبek دلیف از کنج میدان آماده است که توپ رو به بازی درآورد. پرتاب به جریمه گل، ضربه با سر در اجرای یونوس اسمت‌الله‌یف و توپ از میدان بیرون می شود. باز یک حرکت خوبی دیگری بازیگران ما، اما اینجا هجوم رو ادامه دادن نتوانستند. اونو امیدوار میشیم که جام آسیا 2025 در کشور چین برگزار خواهد گشت و البته ما امیدوار هستیم که تیم منتخبی تابی سالهای تاجیکستان رو آنجا ما میبینیم. بازی ویران نمیشه در مرکز و توپ در دستی دروازه‌بان ما است، شهاب‌الدین محمودزاده.
михдод Розиқов. Басиё Баканор. Нематуллозода топро дар майдон нигаҳ медорад. боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо. бисёр хуб дар ин вазъият Исматуллоев тӯбро дар ихтиёри худ гирифт ва баъдан пас дод ба Ғафоров. ҳоло дубора Исматуллоев аз канор бо тӯб. партоби Юнус Исматуллоев хеле баланд ба дохили ҷаримагоҳ. ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри бозингарони мо боқӣ мемонад. Далиев пасиё ба марказ, зарба аз масофаи дур ҷониби дарвозаи Умон. зарбаро дар ин вазъият хушвақтов иҷро кард бозингари шумораи 8 ҷовидон. муаллифи голи пирӯзиовар дар бозӣ бар муқобили Малайзия ки дар дақиқаи 95 тӯбро ба дарвозаи мунтахаби Малайзия зада буд бо як зарбаи дақиқи худ. ва акнун баъди он зарба ӯ аз ин ба баъд бисёртар тасмим мегирад ки аз масофаҳои дур бояд зарба иҷро кунад ҷониби дарвозаи рақиб. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои бозингарони мунтахаби Тоҷикистон. ин дафъа ҷавонони тобисолаи мо натавонистанд дар ҳамла фаъолона ширкат намоянд ва тӯбро аз даст доданд дар назди ҷаримагоҳи мунтахаби Умон. ҳамла созмон додан ин як қисмати кор аст ва қисмати дигар ин аст ки бачаҳои мо бояд пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи худро ба суръати тези бозингарони Умон ва аз лиҳози ҷисмӣ хуб қаду қомати баландтар доштани онҳо равона кунанд ки дар сурати як иштибоҳе дар марказ метавонанд бо суръати тези худ ва бо қомати баланди худ албатта аз бозингарони мо пеш гузаранд дар аксу ҳуҷумҳо ва имкони задани зарба ҷониби дарвозаи Шаҳобиддин Маҳмудзодаро пайдо кунанд. дақиқияти бозингарони моро мебинем. Хушвақтов паси навбати ӯ ба канори чап. боз як зарбаи дигар аз масофаи дур ба дарвозабони мунтахаби Умон бармегардонад. 16 аст зарбаи навбатӣ ва гол! мунтахаби Тоҷикистон дар дақиқаи 11 рақобат ҳамакай пешсаф мегардад. Меҳрубон Ҳамидов ба задани гол даст ёфт бозингари шумораи 18 аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон. мухлисони тими миллиро мебинем ки имрӯз ба варзишгоҳ ташриф оварданд ва бачаҳоро дастгирӣ карда истоданду ба пеш гуфта истоданд. дӯстони азиз, ҳоло акнун бозӣ идома меёбад ва тими мунтахаби мо дубора ба ҳуҷум меравад. аз марказ ҳуҷуми навбати мунтахаби Тоҷикистон инҷо қадар хавфнок нашуд ва бозингарони мунтахаби Умон акнун бо қарор доранд. Ясар Сайдал яке аз бозингарони мо дар марказ аз пой афтида буд. ҳанӯзам ӯ фикр мекунам ба по барнахистааст. қодавайронкунӣ дар маркази майдон бар муқобили бозингари мунтахаби Умон ба қайд гирифта шудааст. Ҷавод Халифа Ал-Азӣ тӯбро ба бозӣ даровард. дар ҳол бозингарони мо кӯшиш мекунанд ки тӯбро ба ихтиёри худ дароранд, аммо инҷо паси Исматуллоев каме баландтар буд ва тӯб аз майдон берун шуд. партоб аз аут рабои навбати бозингарони мунтахаби Тоҷикистон ва як ҳуҷуми дигарро метавонанд созмон бидиҳанд инҷо. бале қоидаи бозӣ вайрон шуд дағалона бар муқобили бозингари капитани мо Сулаймонов. бале муқобили Абубакр қоидаи бозиро вайрон кард инҷо дағалона ҳатто бозингари мунтахаби Умон Ҷавод Халифа Ал-Азӣ.
довар инҷо ба бозингари мо мефаҳмонад ки чӣ гуна Муҳаммад Ғафуров ва ҳоло акнун аз зарбаи ҷаримавӣ бозидаро варда мешавад. навқадар ҳаракати хуб дар иҷрои Ҷовиддон Хушвақтов ва ҳуҷуми Мунтахаби Омонро мебинем. Бояд бозингарони мо дарҳол барои бартараф кардани ин вазъият амал намоянд, аммо на мутаассифона на дифоъгарони мо, на дарвозабони мо дар ин ҳолат аз ӯҳдаи баргардондани зарба хуб уман туп ва зарба набаромадан. Юсуф Али Ал-Шабиби ба задани гол даст меёбад ва дар дақиқаи 15 аллакай ҳисоб 1-1 аст. ман дар ин маврид болотар ишора кардам ки суръати тез ва аз лиҳози физикӣ ва исилоҳ то ҷои қаду қомати баландтар доштани бозингарони Мунтахаби Умон барои онҳо имкони дар аксулҳуҷум муваффақ шуданро медиҳад. ба ин хотир бозингарони мо бояд таваҷҷӯҳ кунанд. ба ҳар ҳол ҳоло чизе аз даст нарафтааст ва ин оғози бозӣ аст. чунин фикр кунем ки бозингарон 15 дақиқа як тамрин карданд ва бадани худро гарм карданд. дар идома бояд барои пирӯзӣ мубориза баранд. инҷо топ аз майдон берун мешавад ба фоидаи Мунтахаби Тоҷикистон. пас ба марказ боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо аз канор шурӯъ мешавад. ин дафъа Далиев қобили ду нафар натавонист тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта ва бартараф гардид ҳуҷуми навбатие ки аз ҷониби Азизбек Далиев оғоз гардида буд. Ниматуллозода Асетуллониро дидем ба хати ҳуҷум ҷониби Исматуллоев. ҳуҷуми навбатии Мунтахаби Тоҷикистон аз канор Исматуллоев аз пой меафтад ва муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. бозам бозингари шумораи 5 ҳоло дар ин вазъият ҳам довар ба ӯ корти зард нишон намедиҳад магар. Ҷавод Халифа Алазӣ капитани Мунтахаби Умон аллакай маротибаи чандум аст ки дар 16-17 дақиқаи оғози рақобат қоидаи бозиро вайрон мекунад. боз як вазъияти стандартии дигар, боз як имконияти дигар барои бозингарони мо. Азизбек Далиев аз кунҷи майдон омодааст барои тӯбро ба бозидаро вардан. тақрибан кунҷи майдон аст инҷо, албатта наздик ба аб, наздик ба кунҷи майдон, онҷо ки зарбаи кунҷӣ иҷро мешавад. Далиев рост ҷониби дарвоза зарба мезанад ва беҳтарин фурсат буд, аммо тӯб ба пои Хушвақтов нарасид. чӣ қадар имконияти олӣ буд барои Ҷовиддон Хушвақтов. ба ҳар ҳол ин фурсат аз даст рафт. акнун боз имкониятҳои дигарро мо бояд кӯшиш кунем ки созмон бидиҳем. 4 нафара ба ҳуҷум мераванд бозингарони Мунтахаби Умон. аллакай 3 аз шумораи бозингарон дар ҷаримагоҳи мо бояд мавқеъ барои задани зарба дода нашавад. партов ба маркази ҷаримагоҳ. хушбахтона ин ҳолатро бозингарони мо тавонистанд бартараф карда. акнун оғози як аксулҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони Мунтахаби Тоҷикистон. ҳамидов паси ӯро мебинем ҷониби Ғафуров, аммо дар ин вазъият Абдулло Ал-Мамарӣ тӯбро зада аз майдон берун кард. Исматуллоев партов биёз аут. Исматуллоев дубора тӯбро мегирад ва дар пас додан каме инҷо хато кард. ин боис мешавад ки Мунтахаби Умон ба як аксулҳамлаи дигар биравад. фикр мекунам офсайд ҳам буд онҷо, вале ба ҳар ҳол дарвозабони мо Маҳмудзода тӯбро гирифт. садои шакидоварро мешунавем. чӣ рух дод? касе осеб гирифтааст магар? бале яке аз бозингарони Мунтахаби Умон таҳти шумораи 16 Яссор Сайдал Ал-Балушӣ дар замин аст ва ӯ наметавонад бозиро идома дода.
дар ин ҳолат ба кӯмаки духтурон ҳатто ниёз дорад. ҳоло мебинем ки бозиро идома дода метавонад ин бозингар ё ин ки сармураббии мунтахаби Омон бояд ба фикри васт кардани касе бошад дар рафти ин рақобат. духтурони мунтахаби Омон фикр мекунам онҷо ишора карданд ки ҳолати бозингари мазкур хуб аст ва метавонад бозиро идома додад. Мебинем ки мухлисони мунтахаби Тоҷикистон низ имрӯз баъзеашон дар даст аксҳои Билол Бобоевро доранд. Он нафаре ки дар бозӣ бар муқобили Шри-Ланка ба задани гол даст ёфта буд. Бозингари мунтахаби Тоҷикистон ва мо низ албатта аз ин минбари баланд хоҳони ҳарчи зудтар бозгашти ӯ ба майдон ҳастем ва умедворем ки дар ҳайати мунтахаб ҳарчи зудтар Билол Бобоевро бубинем. Акнун тағйирот ба миён меояд дар ҳайати мунтахаби Умон ва инҷо Саидал Албалуши тарки майдон мекунад. Ба ҷои бозингари шумора 17 Шаҳоб Ал-Муҳайни аз ҳайати эҳтиётӣ вориди рақобат мегардад. акнун бозӣ идома меёбад дӯстони азиз ва бозингарони тими мунтахаби мо ба ҳуҷум мераванд дубора. Исматуллоев паси ӯ ба марказ, бозингар дар дохили ҷаримагоҳ аз пой меафтад ва ин Ҳамидов буд, аммо доа ишора кард ки қоидаи бозӣ вайрон нагашта. 4-3 шумораи бозингарон. аксулҳамлаи навбатии Умонро мебинем. Пас ба марказ. Хушбахтона иштибоҳ карданд инҷо бозингарони рақиб. Қоидаи бозӣ акнун вайрон шуд. онҷо қоидаи бозиро вайрон кард бозингари шумораи 20 Файсал Ал-Ҳадидӣ. дар ихтиёри бозингарони мунтахаби Тоҷикистон боқӣ мемонад. Сулаймонов машғул мешавад ки барқи пас бидиҳад. боз як фурсати дигар барои ба аксал ҳуҷум рафтани бозингарони мо. қоидаи бозӣ дар марказ дағалона ин дафъа вайрон мешавад. Ҳамидов аз по афтонда шуд. бале меҳрубон Ҳамидовро аз по афтонданд. бозингаре ки чанд лаҳза пештар аз ин ба задани гол даст ёфта буд. ва ҳамин гуна ҳолат дар дохили ҷаримагоҳ ба миён омада буд, аммо онҷо довар қоидаи бозиро чунин ҳисобити вайрон накардааст бозингари мунтахаби Умон. бозингарони мо фишор меоранд барои гирифтани туп ва муваффақ ҳам шуданд. инҷо бисёр олӣ Ҳоҷи Абдуманон тупро баргардон ба ихтиёри бозингарони мо ва аз канор ҳамла идома меёбад. боз як ирсоли дигар ба ҷаримагоҳи Умон. фурсат ҳаст барои рақобатро идома додан. на туп аз майдон берун шуд ва барои капитани мунтахаби Тоҷикистон дигар фурсате набуд ки тупро бигирад. Абубакр Сулаймонов. ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ ҳаст барои тими мунтахаби мо. Ҳамидов аз кунҷи майдон омода аст барои тупро ба бозӣ ворид кардан. Эробон партоби ӯ зарба бузтар ва туп аз дарвозаи Умон болотар мерафад. хеле зарбаи хавфнок буд дар иҷрои дифоъгари мо, аммо зарбаи задаи Миқдод Розиқов бубинед ки камтар аз дарвозаи мунтахаби Умон баландтар рафт ва Миқдод каме мелангид вақте ки ӯ зарбаро иҷро кард. лаҳзаи бозгашт ба ақиб. рақобат идома меёбад бозам дар
маркази майдон ва бозингарони мо дубора бо тӯб қарор доранд. ҳуҷуми навбати Мунтахаби Тоҷикистон дигар он қадар хавфнок нест мисли ҳолати гузашта. пас ба дохили ҷаримагоҳ бартараф шуд ин вазъият ва акнун бозингарони Мунтахаби Умон ба ҳуҷуми навбати худ оғоз карданд. ҳоло ин ҳолат комилан бенатиҷа ба поён расид ва бозингарони мо тӯбро гирифтанд. маҳмудзода паси дарвозабон ба канор. бозингарони Мунтахаби Тоҷикистон бояд дарҳол ба ҳуҷум гузаранд ва Умон албатта инро хуб медонист ки дар бозии имрӯза ҳамчун дастаи дуюм дар майдон бозӣ хоҳад кард. ва ба ин хотир асосан нақшаҳои онҳо чунин буд ки бояд дар акси ҳуҷумҳо хубтар бошад бозиашон. боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо ва ин дафъа Исматуллоев фурсатро истифода бурда натавонист. бубинед чӣ гуна партоби хуб буд ба дохили ҷаримагоҳ дақиқ ба пои Юнус Исматуллоев, вале ту ба пои Юнус дуруст нарасид дар ҷаримагоҳи Умон. капитани Мунтахаби Умон омодааст ки тӯбро аз завд ба бозӣ дарорад. Ал-Азӣ боиде бозӣ вайрон мешавад. дар маркази майдон ду бозингари моро аст бо афтонда. партоба ҷаримагоҳи Умон ва тӯб дар дасти дарвозабон. инҷо Ғафуров ба тӯб расида натавонист. бозам ба прессинг мегузоранд бозингарони мо аз нав барои гирифтани тӯб. махсусан Абубакр Сулаймонов кӯшиш кард ки фишор биёрад, вале натавонист дар он лаҳза тӯбро гирифтад. пасои дақиқи бозингарони мо ва бисёр хуб инҷо тӯбро дар ихтиёри худ нигаҳ медоранд. Акатло Неъматлозода пас ба канор, дубора худи ӯ бо тӯб қарор дорад. соли тӯб ҷониби Ҳоҷи Абдуманнон. паси дақиқа ба маркази майдон идома меёбад ҳамлаи навбатии Мунтахаби мо. Абубакр партоби олӣ ӯ ба дохили ҷаримагоҳ метавонӣ дар ин ҳолат Ғафуров зарба бизанад. Масрур аммо ба ӯ халал расон дифоъгари Мунтахаби Умон. навбати Мунтахаби Умонро мебинем. аз канор идома меёбад ҳамла. бояд бозингарони мо фурсати ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳро надиҳанд. аут баъди расиш аз ҷониби Абубакр Сулаймонов ба тӯб аз майдон берун шуд ва инҷо акнун Фаҳод Ал-Муҳанӣ тӯбро ба намдастаи худ гузошт. ҳоло бошад Шабиби тӯбро аз даст дод. зарбаи Фарҳод Амирӣ. аксҳуҷуми навбатии тими Мунтахаби Тоҷикистон аз маркази майдон метавонист шурӯъ шавад, аммо дар ин ҳолат бозингаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ чанд лаҳза пештар ба майдон омада буд, Шабоб Ал-Муҳаймӣ тавонист ки тӯбро ба ихтиёри ҳамдастаҳои худ баргардонад.
خود بازی ویران میشود از جانب بازیگر منتخب عمان بر مقابل دلیف. ولی بازیگر شماره 17 از هیئت منتخب ما است با هفتید و مقابل او حسن المسروری اشتباه کرد. البته اینجا رسیدگی کم بود با پای بازیگر ما ولی به هر حال خوفناک پاخیزی شروع کرد بازیگر منتخب عمان. از این خاطر این قدم ویرانکنی رو داور با قید گرفت. نیم ساعت از آغاز بازی منتخب‌های تاجیکستان و عمان پشت سر می‌شود. حساب 1-1. در دقیقه 11 بازیگران ما حساب را کشیدند، در دقیقه 15 عمان حساب را برابر کرد. تمام حالا 15 دقیقه دیگه است که دسته‌ها بدون گل بازی کرده هستند. هجوم نوبتی عمان را می‌بینیم. باید موقع برای زدن ضربه دادن نشود. عمان با بازیگران عمان و این حالت را برطرف می‌کند اسمت اللهیف. بازیگر خط نیم حمایه. اتاری بازیگوزاری از ضربه کنجی استفاده می‌برند بازیگران عمان. پرتاب به جریمه‌گاه. توپ در رسیده روزابانی ما. پرتاب محمود زاده رو می‌بینیم. عزیزبک دلیف. نه معذرت این غفورов است. ولی عزیزبک دلیف با کمک خواهد کرد در این وضعیت. از باقی بود. غفورov دوباره هجوم رو ادامه می‌دهد. ارسالی با مرکز و فرصت نیست برای بازیگران ما در این حالت برای زدن ضربه. ابوبکر سلیمانوف نتوانست دقیق پاس بدهد. نوبتی منتخب تاجیکستان شروع می‌شود. اکنون باز یک امکانات دیگر است برای زدن ضربه. و اکنون غفورov ضربه می‌زند. ضربه رو در زبان برگردان. ابوبکر سلیمانوف پاس غیر انتظار و زیبایی و جانبی حمیدوف بود اما مهربان نتوانست در این حالت توپ را گرفته. مرکزی میدان عزیزبک دلیف فشار آورد. دوباره توپ را با اختیار بازیگران منتخب تاجیکستان برگردان. رازیقوف از باقی هجوم نوبتی تیم منتخب عمان رو باز ما اینجا با احتمال زیاد می‌بینیم. شباب از باقی بود. خود بازی را ویران میکند این دفعه مهربان در قسمت میدانی منتخب عمان. قبل از این یکی از بازیگران ما نیز از پای افتیده بود. صحنه تکراری حالتی رو می‌بینیم که بازیگران ما خیلی نزدیک بودند برای زدن یک گل دیگر و ضربه مسرور غفورov رو دروازه‌بان منتخب عمان برگرداند و بعداً مهربان حمیدوف اونجا درک نکرد که ابوبکر سلیمانوف این گونه با پشت پای پاس می‌دهد به او و فرصت رو پر از دست داد. ابوبکر سلیمانوف آسیب دیده است و دختران منتخب تاجیکستان به او کمک می‌کنند. یکی از بازیگران مهمترین و کاپیتان منتخب تاجیکستان البته در این حالت حالا همه انتظارند که چی میشود حالت کاپیتان منتخب ما و خب حرف دختران رو انتظار میشوند که با مربی بگوید آیا بازی رو ادامه داده میتواند یا نه. ابوبکر سلیمانوف هنوز در پای خود درد رو احساس میکند.
акнун бозӣ идома меёбад ва чунин ба назар мерасад ки бозингари мо метавонад бозиро идома дода. мухлисон низ фаъолии худро инҷо бештар мекунанд ва дастгириро зиёдтар карда истоданд. ҳуҷуми навбатӣ дар иҷрои бозингарони мунтахаби уммон. алшахсӣ дубора тӯбро мегиранд бозингарони мунтахаби уммон ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. 10 дақиқа дигар то поёни қисми якум боқӣ мондааст. абубакр сулаймонов бо эҳтимоли зиёд дигар бозиро идома дода наметавонад дар ин бозӣ ва дастбанди капитаниро ҳатто ӯ ба ҳамдастаи худ супорид. ва акнун ба ҷои капитани мунтахаби тоҷикистон аз ҳайати эҳтиётӣ Шаҳбон Наимов ба майдон мебарояд таҳти шумораи 11. Ва Абубакр Сулаймонов низ мо ҳарчи зудтар баргаштан ба майдонро талаб мекунем, орзу мекунем ва бозӣ идома меёбад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Тоҷикистон топ аз майдон берун гардид. Дар ин вазъият Фарҳод Амирӣ натавонист ки тӯбро дар майдон нигаҳ дорад. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои бозингарони мо шурӯъ мешавад. Абдуманон Меҳрубон Ҳамидов аз поя афтид, натавонист дар он вазъият тӯбро идора карда. пас баъқиб дар иҷрои Фарҳод Амирӣ аз маркази майдон капитани мунтахаби Тоҷикистон ҳамларо идома медиҳад. Баракатло Неъматлозода баъди Абубакр Сулаймонов тарки майдон карда нашуд. дастбанди капитанӣ дар дасти Неъматлозода аст. инҷо ҳолати офсайд ба қайд гирифта шуд. Шаҳбон Наимов дар офсайд будааст. қоидаи бозӣ вайрон шуд аз ҷониби Абдуманнон. бозам ҳолати мушкил барои бозингарони мо дар қисмати майдони мунтахаби Тоҷикистон ва қоидаи бозӣ вайрон мешавад. бозингари шумораи 18 Ҳасан Алмасрурӣ инҷо хато бозӣ кард ва аз пушт бубинед чӣ гуна зарба задааст ба Меҳрубон Ҳамидов. дарҳол тӯбро ба бозӣ медарорад Баракатулло. муқобили Баракатло фикр мекунам қоидаи бозӣ вайрон шуд. аксул ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистонро мебинем. аз канор Азизбек Далиев то охир мубориза бурд барои гирифтани тӯб, аммо муваффақ нашуд. баъди оне ки ӯ тӯбро аз даст дода буд ки дубора тӯбро бигирад ва ҳуҷуми мунтахаби мо қатъ шуд. ҳоло аз дифоъ дубора ба ҳамла мераванд бозингарони мунтахаби Тоҷикистон. Шаҳбон Наимов Масуд Ғафуров қарор дорад. аут ба фоидаи Тоҷикистон. боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо аз канор тӯба ҷаримагоҳи мунтахаби Умон аллакай ворид мешавад. зарба ҷониби дарвозаи Умон ва тӯба дарвоза ворид намекардад. довар ба кунҷи майдон ишора карда истодааст. Азизбек Далиев зарбаи охириро иҷро кард. бозингари шумораи 17 санаи такрорро мебинем.
чӣ гуна аст канор ба ҳуҷум рафтан бозингарон Меҳрубон Ҳамидов ва ҷаримагоҳ ворид шуд. паси хуби ӯро мебинем ба марказ. Шаҳбон Наимов зарба зада натавонист. Баъдан Азизбек Далиев зарба зад ва зарбаи задаи бозигар баргардонда шуд. зарбаи кунҷӣ Шахловар Далиев Шаҳбон топро дар майдон масараш рахтори худ нигоҳ дошта тавонист зарон вазъият боз як зарбаи дигар. дифоъгарони мунтахаби Омон бартараф мекунанд ин ҳолатро. фишор мебаранд бозигарони мо дубора барои гирифтани топ. Масрур Ғафуров мавқеъ барои задани зарба набуд. Тоҷи Абдуманнон ӯ низ топро аз даст дод дар ин вазъият ва аксулҳамлаи навбатии мунтахаби Омон шурӯъ мешавад бо суръати баланд. аз канор ҳуҷумро идома медиҳад Файсал Алҳадидӣ. ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳи мов ва Маҳмудзода бо мушкилӣ бартараф кард ин вазъиятро. дарвозабони мунтахаби Тоҷикистон дақиқаи 41 рақобат ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 ҳанӯз идома дорад. садошаки доварро мо мешунавем. инҷо капитани дуюми мо аллакай дар бозии имрӯза осеб мебинад. Баракатулло Неъматуллозода умедвор мешавем ки ҳолати ӯ хуб бошаду бозиро идома дода тавонад. акнун бози идома меёбад дӯстони арҷманд ва ҳамлаи навбатии мунтахаби Тоҷикистон метавонад инҷо оғоз шавад. Далиев топро ба канор ирсол карда натавонист. ҷониби Фарҳод Амирӣ ба бои навбати Шаҳбон Наимов. Масрур Ғафуров аз канор кӯшиш кард барои идома додани ҳамла вале ӯ муваффақ нашуд. Алазӣ зарбаи сахти ӯ ба маркази майдон. дар ихтиёри Умон боқӣ мемонад. навбати Умонро мебинем. ту балакай дар ҷаримагоҳи мо аст ва дифоъгарон бояд мавқеъҳои худро бигиранд дар ин вазъият. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон. Фарҳод Амирӣ топро аз майдон берун кардааст. Абдулазиз Шахсӣ ба кунҷи майдон иштибот барои тӯбро ба бозӣ даровардан аз кунҷи майдон. партов ба ҷаримагоҳи мо. хушбахтона инҷо касе дар задани зарба аз ҳайати мунтахаби мо муваффақ нашуд. Шаҳбон Наимов бисёр хуб рақобат мебарад ва тӯбро ба ихтиёри бозигарони мо бармегардонад. акнун аксул ҳуҷумро мебинем дар иҷрои тими мунтахаби Тоҷикистон. Масрур Ғафуров аз канор Меҳрубон Ҳамидов омода аст ки ба ӯ кӯмак кунад. Масрур бояд сари вақт пас медод ба канори рост, вале ӯ кӯшиш кард ки ба танҳои ҳамларо идома бидиҳад. акнун зарбаи кунҷӣ аст ба фоидаи бозигарони мо дар охирин дақиқаи қисми аввал.
Ахмед. Ҳоҷи Абдуманон чӣ гуна пас дод ҷониби Масрур Ғафуров ва дар ин рақобат Аднан Хосим тӯбро аз назди пои Масрур Ғафуров зада аз майдон берун кард. Азизбек зарбаи Далиев тӯб дар ҷаримагоҳи мунтахаби Умон, зарбаи Шаъбон Наимов, аммо тӯб аз майдон берун мешавад. мухлисони мунтахаби Тоҷикистонро мебинем ки голҳоро интизоранд аз бачаҳо, аммо ҳанӯз танҳо ҳамон ҳисоби 1-1-ро дар экранҳои худ мебинем. халос 3 дақиқа илова мешавад ба қисми якуми бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Умон. Алази маҷбур шуд ки инҷо тӯбро бақӣ баргардонад. Фаҳад Ал-Муҳайми шумораи 6 мунтахаби Умон бо тӯб, паси ӯ ба канор. Шабоб ҳаракати эҳтиётӣ ба майдон омад. Инҷо пас медиҳад бақиб ва бархурди хеле сахт муқобили Масрур Ғафуров, аммо довар ишора мекунад ки бозӣ бояд идома биёбад. Умон оҳиста-оҳиста ба ҳуҷум меравад. пас ба канор, фурсат барои ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст. ҳатто тӯб дар ҷаримагоҳи мунтахаби мост ва бозингарони хатти дифоъ тавонистанд ин вазъиятро бартараф карданд. акнун аксулҳамлаи навбати мунтахаби Тоҷикистон. Далиев паси Азизбек ба марказ. Хушвақтов маҷбур мешавад ки тӯбро ба ақиб баргардонад. Шаъбон Наимов гузариши хуби ӯ, қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва довар ба Абдулазиз Алшамсӣ корти зард медиҳад акнун барои ин қоида вайронкуние ки ӯ дошт. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои бозингарони мунтахаби Тоҷикистон. ҳоло мо бештар аз 1 дақиқа дигар вақт дорем дар қисми аввал. Солони ба канор, аммо офсайд. Фарҳод Амирӣ дар ҳолати офсайд қарор доштааст. бо ин шаклу шеваи бозӣ ва бо ин натиҷае ки ҳоло мо дорем, агар ҳамин тавр боқӣ бимонад, иштирок дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё барои мо орзу буд ва орзу боқӣ мемонад дар соли 2025. яъне амалӣ шуданаш ғайри имкон аст. агар бозӣ ҳамин тавр идома ёфта бигирад. ахуба дар марказ. бозингарони мо аз нав ба тӯб соҳиб мешаванд. Наимов бисёр хуб тӯбро идора мекунад. пас ба канор Амиров, паси навбати ҷониби Азизбек Далиев, аммо Азизбек натавонист ки тӯбро дар ихтиёри худ бигирад ва он ҳолат акнун комилан бартараф мешавад. дар хатти дифоъ Ҳасан Ал-Масрури бисёр хуб бозӣ кард аз ҳайати мунтахаби Умон. инҷо садои шакиловар баланд мешавад ва қисми якуми бозӣ байни мунтахабҳои Тоҷикистон ва Умон бо ҳисоби 1-1 ба поён мерасад.
дӯстони азиз, ба қисми дуюми бозии дастаҳои мунтахаби тоби солаи Тоҷикистон ва Умон бармегардем. Баъди нимаи аввал ҳисоб 1-1. Ҳоло дар оғози қисми дуюм бозингари дуюм низ дар ҳайати мунтахаби Умон иваз мешавад. Инҷо бозингари шумораи 18 Ҳасан Алмасрури аз майдон гирифта шуд. Ба ҷои ӯ ба бозӣ меояд бозингари дигар таҳти шумораи 3 Зиёд Алҷалани. инҷо бозӣ акнун оғоз мешавад аз маркази майдон ва дастаҳо бозиро идома медиҳанд. дӯстони арҷманд, ёдовар мешавем ки дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон низ дар қисми аввал як тағйирот буд. ҳуҷуми мунтахаби Тоҷикистон инҷо дарҳол оғоз шуд ва дарвозабон тӯбро гирифт ба дасти худ. Капитани мунтахаби мо Абубакр Сулаймонов осеб гирифта буд ва ӯро иваз кард Шаҳбон Наимов дар қисми якуми рақобат. мо дигар бора ба ҳайатҳои дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Маҳмудзода Шаҳобиддин, рақами 1, рақами 5 Баракатло Неъматлозода, рақами 6 Ҳоҷи Абдумандон, бозам тӯб дар дасти дарвозабон аст. рақами 7 Масрур Ғафуров, рақами 8 Ҷовидон Хушвақтов, таҳти шумораи 11 Шаҳбон Наимов, рақами 15 Фарҳод Амирӣ, рақами 17 Азизбек Далиев, рақами 18 Меҳрубон Ҳамидов, рақами 19 Миқдод Розиқов ва рақами 20 Юнус Исматуллоев. Милос Костич, сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон. ҳоло Шаҳбон Наимов дар ҷаримагоҳи рақиб тӯб аст, аммо ӯ дар рақобат бар муқобили бозингари шумораи 2 Одай Алманварӣ муваффақ намешавад. Шаҳбон Наимов каме осеб гирифтааст инҷо ва барои ин амал ба ӯ акнун ҳатто довар метавонад ки корти сурх бидиҳад. чӣ кор кард Шаҳбон Наимов? ба кӯмаки духтурон ниёз дорад ва Одай Алманварӣ шояд ба ӯ чизе гуфт, шояд ҳаракати дигаре кард ки аз назари мо дур монд. ба ҳар ҳол мо интизор мешавем қарори ниҳоии доварро. инҷо довари марказ бо кӯмакдовари худ машварат хоҳад кард дар канори майдон ва мо ба ҳайати мунтахаби Умон дар ин ҳолат таваҷҷӯҳ мекунем. Ҷабри Абдуллоҳ хуб Одай Алманварӣ, Абдуллоҳ Алмамарӣ, Ҷавод Халифа Алазӣ, капитан Фаҳод Алмуҳайнӣ, Юсуф Али Алшабӣ, хуб Аднан Қосим, Ёсор Сайдал Албалушӣ, Ҳасан Алмасрурӣ чанд лаҳза пештар аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ Зиёд Алҷаланӣ ба бозӣ омад. хуб Файсал Алҳададӣ ва Абдулазиз Алшақсӣ бозингарони мунтахаби Умон ҳастанд ва Аҳмад Муборак Алвӣ сармураббии ин даста. инҷо довар чӣ кор мекунад? танҳо ба онҳо мефаҳмонад ки дар идома бояд чӣ гуна бозӣ кунанд. саҳнаи такрорро мебинем. инҷо аз ҳад зиёд Одай Алманварӣ муқобили бозингари мо халал расон ба бозингари мо ва аз муқобили ӯ сахт бозӣ кард ва ҳатто баъдан пои бозингари моро зер ҳам кард. Алманварӣ ба ин хотир буд ки Шаҳбон Наимов дигар асабҳои худро идора карда натавонист ва бо як зарба ба пои бозингари рақиб ӯро аз пой афтонд. фишор меорад бозингари мунтахаби Умон, вале дар рақобат бар муқобили Фарҳод Амирӣ ӯ муваффақ намешавад. паси Розиқов ба марказ, Неъматуллозода дубора тӯбро ба канор равон мекунаду Фарҳод Амирӣ аз маркази майдон бозингарони мунтахаби Умон бо тӯб қарор доранд. Аднан Қосим тӯбро аз даст дод. акнун Фарҳод Амирӣ як сулҳуҷуми навбатии моро шурӯъ мекунад. Шаҳбон Наимов иштибоҳ кард дар иҷрои пас. ходе бозӣ байрон мешавад дар маркази майдон аз ҷониби Зиёд Алҷаланӣ. акнун бозиро идома медиҳанд. дарҳол бозингарони мо дар ин вазъият аут ба фоидаи Тоҷикистон.
бозӣ идома меёбад. Масрур Ғафуров. Пасиё ба канор. боз як ҳуҷуми дигар дар иҷрои бозингарони мо. Азизбек Далиев. тӯб дар майдон нигоҳ дошта мешавад. Пас ба марказ зарба аз тарафи Хушвақтов буд. аммо зарбаи задаи Хушвақтов бозам баргардонда шуд. ҷовидон Хушвақтов инҷо на он қадар зарбаи сахт зад албатта бозингари мо. ба ҳар ҳол ӯ кӯшиши худро кард. ҳуҷуми навбатии Умон. Бозингарони мо бояд дар ҳол дар ин вазъият барои бартараф кардани он кӯшиш кунанд. Фарҳод Амирӣ пеши рӯи бозингари мунтахаби Умонро гирифта тавонист бозингари шумораи 15 аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон. бубинед чӣ гуна аз марказ бо як пас ба ҳуҷум рафтан бозингарони мунтахаби Умон ва инҷо барои Файсал Алҳадидӣ имкон пеш омад ки ҳатто тӯбро бигирад ва зарба ҳам бизанад ҷониби дарвозаи мо. ҳарчанд зарбаи задаи ӯ баъдан баланд рафт. Фарҳод Амирӣ худе бозиро вайрон накардааст. инҷо аут ба фоидаи мунтахаби Умон. як аз мураббиёни мунтахаби Умон ҳоло эътироз мекунад ба кӯмак довар. довар дар ҳол ба ӯ корти зард нишон медиҳад. Аҳмад Муборак Алалвӣ сармураббии мунтахаби Умон аст ки инҷо ҷазо гирифт. акнун худе бозӣ вайрон мешавад ва вазъияти стандартӣ мазрат аут ба фоидаи мунтахаби Умон. партоби Аднан Хосим. тӯб дар дасти дарвозабони мо. Маҳмудзода дар ҳол тӯбро ба бозӣ медарорад. аз марказ ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон оғоз мегардад. тӯб то ба Масрур Ғафуров нарафт дар ин вазъият. ҳарчанд Азизбек Далиев кӯшиш кард, аммо ӯ муваффақ нашуд. ҳоло акнун дар қисми дуюм бозингарони мунтахаби Умон аз рӯи идора кардани тӯб ҳам кам-кам фаъол мешаванд нисбат ба қисми аввал. Пасиёҷи Абдуманун Бақӣ. имрӯз дар ҳайати эҳтиётии тими мунтахаби Тоҷикистон ба ғайр аз Шаҳбон Наимов ки аллакай ба майдон омад ба ҷои Абубакр Сулаймонов, дар қисми якум боз бозингарони дигар ҳастанд. Қамариддин Ғафурзода, Комрон Ҳакимов, Муҳаммадҷон Орипов, хуб Муҳаммадзода, Сунатулло Исмоилов, Беҳрӯз Хуҷаев, Рустам Камолов, Зуҳриддин Муҳиддинов ва Азизбек Муродов. ин бозингароне ҳастанд ки метавонанд аз ҳайати эҳтиётии мо албатта аз миёни онҳо ҳар касеро ки сармураббӣ интихоб кунад ба майдон биёянд. зарбаи кунҷи навбатӣ ба фоидаи бозингарони мунтахаби Умон. партоб ба ҷаримагоҳи мо ва бояд бозингарони мо дар ҳоли ин вазъиятро бартараф намоянд. дарвозабон Маҳмудзода тӯбро ба дасти худ гирифта натавонист, вале дар ин ҳолат Розиқов тӯбро зада аз майдон берун кард. бубинед чӣ гуна ҳолати мушкил пеш омад. Миқдод Розиқов дар назди дарвозабон буд ва ӯ сари вақт тӯбро зада аз майдон берун намуд. боз як нафаҳми дигар дар ҷаримагоҳи мунтахаби Тоҷикистон ба миён меояд байни бозингарон. партоб аз кунҷи майдон
این دفعه баландтар و бозам қариб буд ки фурсат барои задани зарба пайдо мешуд. Ба ҳар ҳол бозингарони мо вазиятро тавонистанд бартараф карда. ҳолати офсайд нест. туп ҳам аз майдон берун мешавад. ёдовар мешавем ки тими мунтахаби тоҷикистон ва ҳамчунин рақиби мо умон дар гурӯҳи И қарор дорем. онҷо 5 даста аст албатта. агар аз Тоҷикистон ва Умон мунтахабҳои Кореяи Шимолӣ, Малайзия ва Шри-Ланка ҳамчунин ҳастанд. ва мунтахаби Кореяи Шимолӣ аллакай дастае аст ки ба марҳилаи финалии ҷоми Осиё 2025-ро хат гирифтааст. ва дастаҳои дигар аз ҷойҳои дуюм албатта 5 даста метавонанд ба марҳилаи баъди рохат бигиранд, яъне ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ки дар Чин доир мешавад. ва дар миёни он дастаҳое ки дар ҷои дуюм ҳастанд, ҳоло Тоҷикистон яке аз дастаҳои заифтарин ба ҳисоб меравад бо имтиёзҳои камтарини худ. Яман, Тайланд, Ветнам, Қатар ва Ҳиндустон ҳоло панҷгонаро ташкил медиҳанд ки аз ҷойҳои дуюм имкони рафтанашон ба марҳилаи дигар ҳаст. ва барои тими мунтахаби Тоҷикистон имрӯз ҳам пирӯзӣ ва ҳам бо шумораи бо ҳисоби калон пирӯз шудан пеш хуб лозим меояд, то ин ки мунтахаби мо дар миёни он панҷгона қарор бигиранд ва битавонад ки ба марҳилаи баъдӣ гузарад. Аммо то дақиқаи 57-ум ҳамагӣ ҳисоб 1-1 аст ва бозингарони мо бо ҳисоби мусовӣ бозиро идома дода истоданд. Албатта агар пирӯз шаванд дар бозии имрӯза шумораи имтиёзҳои мо ба 6 мерасад. Аммо аз рӯи задани голҳо ва сар додани голҳо боз ки мунтахаби мо метавонад ки мавқеи худро аз даст бидиҳад. Ба ин хотир ҳам пирӯз шудан, ҳам бо шумораи зиёди голҳо пирӯз шудан, яъне бо фарқати тӯбҳои зиёд пирӯз шудан барои мунтахаби мо дар кор аст имрӯз, то ин ки мо шонси рафтан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2025-ро ба хуб даст биёрем. ҳамлаи навбатӣ дар иҷрои бозингарони мо аз канор Фарҳод Амидӣ бо тӯб. паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ Шаҳбон пас медиҳад ба ақиб, фурсат барои задани зарба ва халал мерасонанд ба бозингарони мо. инҷо бозингарони мунтахаби Умон қоидаи бозӣ дар ҷаримагоҳ вайрон мешавад аз тарафи Азизбек Далиев. боз ҳам духтурон даъват карда мешаванд ба майдон. Азизбек Далиев осеб дидааст дар ин ҳолат. бубинед, инҷо аз марказ албатта наздик ба ҷаримагоҳ зарба задан мехост Хушвақтов, аммо ба ӯ халал расониданд дар ҳамон ҳолат. баъдан Азизбек Далиев мубориза бурд барои гирифтани тӯб, вале дар рақобат бо дарвозабони мунтахаби Умон ва капитани ин даста Ал-Азӣ муваффақ нашуд. ин бозингар ва як бархурди сахте ҳам буд онҷо ки ниҳоят бозингарон аз пой афтиданд ва осеб гирифтанд 2 нафар. саҳнаи такрори ҳамон вазиятро мо мебинем. инҷо Шамсиддин Қосимов сармураббии клуби марказии варзиши артиш дар экранҳои мо шумо буд. собиқ бозингари албатта мунтахаби Тоҷикистон, собиқ бозингари худи дастаи клуби марказии варзиши артиш ва ӯ дар дигар дастаҳо низ бозӣ кардааст. акнун бозӣ идома меёбад дӯстони азиз. ҳоло дарвозабони мо бояд тӯбро ба бозӣ дарорад. Шамсиддин Қосимов дар ҳайати мунтахаби то 21-солаҳои Тоҷикистон бозӣ карда буд. дар синни ҷавониаш ҳоло ӯ мураббӣ аст, албатта дар синни 32 солагӣ ҳамчун сармураббии дастаи клуби марказии варзиши артиш кор карда истодааст. ва дар дастаи клуби марказии варзиши артиш
корномаи худро баъдан ба поён расонд. ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон бозам бенатиҷа ба поён мерасад ва Фарҳод Амири инҷо аз по афтид. қоидавайронкунии навбатӣ дар қисмати майдони Уммон. ним соати дигар то поёни бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Уммон боқӣ мондааст. ҳисоб ҳоло 1-1 тағйир намеёбад. ҳисобе ки то дақиқаи 15-уми бозӣ албатта 1-1 шуда буд. аксул ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистонро мебинем. Меҳрубон Ҳамидов паси Бақиб маҷбур мешавад бозингари мо ки тӯбро ба хати дифоъ дар он вазъият баргардонад. Розиқов паси ӯ ба Неъматуллозода. Топ дар ихтиёри бозингарони мо боқӣ мемонад. Азизбек соли тӯлонии Далиев ба маркази майдон. Фарҳод Амирӣ. ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон шурӯъ мешавад. Меҳрубон пас ба Азизбек Далиев. паси навбатии ӯро мебинем ба канор. Ивзол ба дохили ҷаримагоҳ аст ё не? На, тӯб аз майдон берун шуд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад дар маркази майдон. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Уммон хушбахтона инҷо ба тӯб расида наметавонад бозингари шумораи 20 аз ҳайати Уммон. бозам ба прессинг мегузоранд бозингарони мунтахаби Уммон. паси Маҳмудзода. Розиқов ҳуҷуми мунтахаби моро мехоҳад оғоз кунад. ирсоли тӯлонии ӯро мебинем. Фарҳод Амирӣ натавонист ба тӯб расида ба хотире ки пас на он қадар паси дуруст буд дар ҳамон ҳолат. акнун дар ҳайати мунтахаби мо бозингар иваз мешавад. Масрур Ғафуров рақами 7 гирифта шуд. рақами 13 Азизбек Муротов ба ҷои ӯ ба майдон баромад. ин танҳо дуюмин тағйироте аз дар бозии имрӯза ки анҷом дода мешавад аз ҷониби сармураббии мунтахаби Тоҷикистон. қаблан аз бозӣ гирифта шуда буд Абубакр Сулаймонов, капитани тими мунтахаби Тоҷикистон, ва ба ҷои ӯ Шаҳбон Наимов ба майдон омада буд. қоидаи бозӣ вайрон шуд дар қисмати майдони Уммон. ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон. Фарҳод Амирӣ тавонист ки дар ин ҳамла то охир мубориза барад барои нигаҳ доштани тӯб. ва ҳоло Шаҳбон Наимов аз канор муқобили ӯ ду нафар қарор мегиранд. партов ба дохили ҷаримагоҳ. зарбаи Азизбек Далиев нашуд. боз ҳам нашуд. бозӣ идома меёбад. Азизбек паси ӯ ба Ҳоҷи Абдуманон.
Муротов тӯбро дар ихтиёри Азизбек Далиев гузошт. Муротов паси навбатӣ дар иҷрои ӯ, вале тӯбро аз даст додан бозингарони мо акнун. Ва инҷо аут ба фоидаи мунтахаби Уммон аст. فایده بازی ویران شده بود از اونجا. توپ در نزد جریمه‌گاه منتخب تاجیکستان و فایده بازی ویران گردید بر مقابل روزیقوف از جانب بازیگر منتخب عمان، بازیگر شماره 7 یوسف علی الشبیبی. باز یک خود ویران کنید دیگر در مرکز میدان. بازیگران عمان از حد زیاد خود بازی رو ویران کرده ایستادند. طرف گردید حمله نوبتی منتخب عمان، هجومی که خیلی خطرناک بود و اکنون از مرکز میدان بازیگران ما به عکس هجوم رفتن میتوانستند، اما پس آخرین خطا بود. بازم فشار میارن بازیگران ما برای گرفتن توپ ولی موفق نمیشوند. آهسته بازیگران منتخب تاجیکستان تو در گرفتن توپ با مشکلی رو برام میشوند. شاید حالت افساید باشد اینجا، اما داور حالا خاموش است و بازیگر شماره 6 از هیئت منتخب عمان با زدن گل دست مییابد. فهد المحینی گل دوم منتخب عمان را میزند در دقیقه 68 بازی. پاسی انجام داده یوسف علی الشبیبی رو میبینیم که چگونه بود از بالای سر بازیگر ما روزیقوف. و توپ در داخل دروازه ما قرار گرفت. حساب 1-2. اکنون در ادامه اگر بازیگران ما کامبک کنند و به پیروزی برسند، این غلبه بازم لذت بخشتر می شود. اما اگر نتوانند پس با همین ما باید که آرزوی اشتراک در جام آسیایی بعدی را نکنیم. حمله نوبتی در اجرای بازیگران منتخب تاجیکستان. پس به داخل جریمه‌گاه فرهاد امیری انتظار توپ بود، اما در آن وضعیت مراتف نه آنقدر خوب پاس داد. صدای داور بلند می شود. خود بازی ویران گردیده است. ضربه جریمه‌ای به فایده منتخب تاجیکستان. حالا دقیقه 72 رقابت ادامه دارد. کمی سر و سیمه شد در این وضعیت. بازیگر ما در اجرای پاس جایدون خوشوقتوف. خوشوقتوف پرتابی او به جریمه‌گاه عمان. توپ در دستی دروازه بود.
хуб дар қисмати майдони мо идома дорад боз ҳам ва дифогарони мо инҷо мавқеъро қариб ки аз даст медиҳанд. Фарҳод Амирӣ қоидаи бозиро вайрон кард ва пеналти нахо дар чунин вазъият аз дасти рақиб бигирад Фарҳод Амирӣ ва ӯро аз пой афтонад. тасаввур кунед, мо аз гурӯҳе баромада наметавонем акнун ба марҳилаи охирини чемпионати Осиё ё ин ки ба марҳилаи финалӣ, ки онҷо Кореяи Шимолӣ, кишваре ки албатта дар олам яке аз кишварҳое аст ки вақте Кореяи Шимолӣ мегӯед сиёсат пеши рӯ мебарад, на ин ки футбол. Малайзия яке аз астаҳои миёна дар Осиё, Умон ва Шри-Ланка. Мо аз ин гурӯҳ наметавонем ба ҷоми Осиё акнун рохат бигирем. сеюмин имконият барои бозингарони мунтахаби Умон то ин ки ҳисобро 1-3 кунад. садоштак довар зарба ва топ дар дарвозаи мо. инҷо ба задани гол даст меёбад бозингари шумораи 2 Одай Алманварӣ. ҳисоб 1-3. акнун мухлисоне ки ба варзишгоҳи марказӣ ташриф оварда буданд тарки майдон мекунанд оҳиста-оҳиста. хуб, онҳо ба хотири дидани пирӯзии мунтахаби Тоҷикистон дар хонаи худ ба варзишгоҳ ташриф оварда буданд. вале ҳоло дахи 73-юми рақобат аст ва ҳисоб 1-3 ба фоидаи рақиб, на ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон. қоида вайронкунӣ муқобили Абдуманон. ба ҳуҷум мераванд бозингарони мо. паси Неъматуллозода ба дарвозабон. боз як ҳамлаи дигар дар иҷрои бозингарони мо бартараф мешавад ин ҳолат. мебинем ки Хушвақтов тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта натавонист ва Далиев акнун тӯбро аз майдон зада берун мекунад. дар ҳамла бозингарони мо қарор мегиранд. офсайд. бале, Азизбек Муротов дар ҳолати офсайд буд дар ин ҳолат ва кӯмакдовар дарҳол байрақчаи худро боло кард. боз як кӯшиш дигари бозингарони мо барои рафтан ба ҳуҷуми навбатии худ. ин дафъа тӯб дар дохили ҷарима гоҳ Салакай Шаъбон бо тӯб ва аммо наметавонад аз ин ҳолат истифода бурдад. боз ҳам офсайд аст дӯстони арҷманд. бозингари тими мунтахаби мо натавонист ки аз ин вазъият истифода намояд.
аллакай дақиқаи 76-уми рақобат. Шонсе ки бозингарони мо барои задани гол сохта истоданд, ҳоло қариб ки умуман ба чашм намерасад шумошумос. дар ҳоле ки бозингарони мо бояд дар ҳамла бошанд, бозингарони мунтахаби Умон бозам ба ҳуҷум мегузаранд дар чунин вазъиятҳо. садои штаки довар баланд мешавад ва чӣ шуд? ҷои ишораи довари марказро мебинем. яке аз бозингарони мунтахаби Умон ҳоло осеб гирифтааст ва ба кӯмаки духтурон ниёз дорад. чӣ ишора карда истодааст инҷо бозигари мунтахаби Умон? ӯ ба қавли худаш дигар бозиро идома додан наметавонад умуман ва бояд ӯро иваз кунанд дар ҳамин ҳолат. оё ҳамин гуна аст? мухлисони тими мунтахаби Тоҷикистонро мебинем ки ҳоло нигаронам ҳастанд. вале инҷо акнун тағйироти навбатӣ дар ҳайати мунтахаби Умон ба миён меояд. гурӯҳи махсус кӯмак мекунанд барои аз майдон берун шудани бозингари мунтахаби Умон ва ровии варзишгоҳ эълон мекунад ки 2520 чанд нафар бозии мунтахаби Тоҷикистонро дар марказ умуман дар майдон тамошо карда истоданд. аз ҳайати эҳтиётии мунтахаби Умон акнун бозингар ба майдон мебарояд ва ин таҳти шумораи 11 Саид Ғосиб аст ки омода мешавад барои ба майдон баромадан. бозӣ идома меёбад ва боз ҳам бозингарони мо барои ҳамла созмон додан аз маркази майдон кӯшиш мекунанд ки ба пеш бираванд. боз як ҳуҷуми хавфноки дигари бозингарони мунтахаби Умон ва хушбахтона дар ин вазъият бозингари шумораи 7 аз ҳайати Умон дар иҷрои пас муваффақ нашуд. Юсуф Али Ал-Шабиби вагарна имконияти хубе барои рақиб боз ҳам ба миён меомад. тағйирот мешавад акнун. Ҷавод Халифа аз майдон гирифта мешавад ва бозингари шумораи 14 ба майдон мебарояд Саид Сулаймон Алави. ҳоло бозингари шумораи 11 ҳам Саид Ғосиб низ ба майдон ворид хоҳад гашт ва дар ин миён Абдулазиз Ал-Шахсӣ ҳам аз майдон гирифта мешавад. бозӣ давом меёбад акнун. боз як зарбаи кунҷии дигар ба фоидаи тими мунтахаби Умон аст. ҳоло то рафт имкони камбек кардан ва ба бозӣ баргаштани бозингарони мо камтар шуда истодааст. боз як партоби дигар ба ҷаримагоҳ. зарба аз масофаи хеле дурҷониби дарозаи мунтахаби Тоҷикистон бартараф мешавад он ҳолат. Шаҳбон Наимов пас ба канор. Азизбек Далиев бо суръати баланд ба пеш ҳаракат мекунад аз канори рости ҳамла ва чӣ мавқеият ва чӣ имконият барои бозингарони мо пеш меояд. бубинед чӣ гуна дар ҳолати оддӣ якдигарро дарк карда наметавонанд бозингарони мо. Фарҳод Амирӣ ва Шаҳбон Наимов аут ба фоидаи тими мунтахаби Тоҷикистон. як фурсати хуби дигар бозам аз даст рафт ва тӯб аз майдон берун мешавад. акнун зарбаи кунҷӣ ба фоидаи мунтахаби Тоҷикистон гуфта мешавад инҷо. аз ин зарбаи кунҷии мухлисони мунтахаби Тоҷикистон голро интизоранд. Хушвақтов аз кунҷи майдон омода аст ки тӯбро ба бозӣ дарорад. Ҷовидон
таври бозигузори аз зарбаи кунҷӣ истифода мебаранд бозингарони мо. توپ از میدان بیرون می شود. باز یک فرصت دیگر از دست رفت. توپ در رسید دروازه‌بان منتخب عمان. باز ادامه می‌یابد. باز هم در مرکز بازیگران ما کوششی توپ را گرفتن میکنند. نه، اوت با فایده عمان. عکس‌العمل نوبتی رو می‌بینیم در اجرای بازیگران منتخب تاجیکستان. عزیزبک مراتов به توپ رسیدن نتوانست و اینجا اوت باز هم با فایده عمان. دقیقه 83 رقابت علیه شروع می‌شود و حسابی بازی آنچه که قبلا بود باقی میماند. 1-3. البته بازیگران ما با اون شکل بازی نکرده ایستادند که آنها در برطرف کردن این باخت و نجات یافتن از این باخت دست بیابند، بلکه تنها در میدان برای گذراندن وقت و با پایان رساندن این بازی گویا بازی کرده ایستادند. عموم با اون بازی به نظم و نظام خود حالا باز هم حمله سازمان می‌دهد. بعد یعنی که 3 گل به دروازه ما زد، باز هم حمله سازمان می‌دهد. بچه‌های ما گویا که همه چی را از دست داده باشند دیگر اصلا در این حالت می‌بینیم که جهد و تلاشی از صدق دل کرده ایستاده باشند برای حداقل نجات دادن همین بازی، برای حداقل مساوی کردن بازی. هجوم نوبتی تیم منتخب تاجیکستان. عزیزبک مراتов گزارشی ارسال به داخل جریمه گل و شهبان نعیمов کوشش کرد اکنون این دفعه اما موفق نشد. بازم ضربه کنجی عزیزبک دلیف از کنجی میدان پرتابی او به جریمه‌گاه عمان. رقابت رو ادامه داد در این وضعیت بازیگر شماره 20 از هیئت منتخب تاجیکستان. این اسمت اللهیف بود. فرهاد امیری پسی او خطا بود و توپ رو با آسانی از دست دادن بازیگران ما. اینجا باشد قاعده بازی ویران میشه. بازیگر منتخب عمان آسیب می‌بیند و از طرف دیگر این برای کشال دادن وقت خیلی خوبم هست. تغییرات نوبتی در هیئت منتخب عمان. کی از میدان گرفته می شود؟ بازیگر شماره 19 فکر میکنم حالا با بازی باید بیاید و تحت شماره 6 فهد المحینی از بازی گرفته می شود اکنون و رقم 15 بازیگر رقم 15 اینجا با میدان خواهد آمد. مسعود سیف البحری. باز 5 دقیقه دیگر دست ها فرصت دارند. منیخترش 5 دقیقه دیگر منتخب ما فرصت دارد تا مبارزه برد برای از این باخت رها شدن. مایلش دیگر ما با جام آسیا را خط گرفتن نمیتوانیم. حداقل به حساب مساوی در خانه خود باید بر مقابل عمان به دست بیاریم. اوت با فایده منتخب تاجیکستان. بازیگر شماره 2 با میدان برمیگردد. عودای المنوری یکی از آنهایی که به دروازه ما گل زد در بازی امروزه.
Фарҳод Амирӣ, партоб аз аут. Фарҳод. Пасиё ба марказ. Идомаи ҳуҷуми мунтахаби Тоҷикистон. Аз даст доданд тӯбро ҳам Ҳоҷи Абдуманнон, ҳам Азизбек Муротов дар ҳамон вазъият. Ва боз ҳам аут ба фоидаи тими мунтахаби Тоҷикистон. Меҳрубон Ҳамидов каме осеб гирифтааст. Пас аз аут Розиқов. бозии давом меёбад. аз зайти мунтахаби Тоҷикистон аз зайти эҳтиётӣ ҳоло 3 нафар омода мешаванд барои ба майдон баромадан. ва дар лаҳзаҳои охир сармураббӣ акнун мехоҳад тағйирот кунад ва хуб ба бозигароне ки дар захира буданд ба онҳо шонс бидиҳад то дар ин майдон дар ин бозӣ иштирок кунанд. дар 3 дақиқаи охир тӯб дар ихтиёри бозигарони мо. инҷо натавонист бозигари мо ба тӯб бирасад Меҳрубон Ҳамидов. ва ҳуҷуми навбатиро мебинем дар иҷрои Азизбек Далиев. аз канор ду кас муқобилиҳо бозӣ мекунанд. аут. тағйиротҳо акнун анҷом мешаванд. ҳоло дӯстони азиз, бозигари шумораи 19 аз майдон гирифта мешавад Розиқов. ва тағйироти дуюм, бозигари шумораи 17 аз майдон гирифта мешавад. хуб, инҷо бибинед, Миқдод Розиқов гирифта шуд. Комрон Ҳакимов рақами 3 ба майдон омад ба ҷои ӯ. ва тағйироти дуюм, бозигари шумораи 18 аз майдон гирифта мешавад. хуб, ин Меҳрубон Ҳамидов буд ва Ҳусейн Давлатов рақами 12 ба майдон меояд. ва ҳамчунин бозигари шумораи 22 аз зайти эҳтиётӣ ҳоло Беҳрӯз Хуҷаев ба майдон омаду ба ҷои Азизбек Далиев дар майдон бозӣ хоҳад кард. Фарҳод Амирӣ, пасиё ба Шаҳбон Наимов. Шаҳбон аз поофтонда мешавад. қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон гардид аз тарафи бозигари шумораи 13 аз ҳайати мунтахаби Уммон. ин Аднан Қосим буд. вазъияти стандартӣ ба фоидаи бозигарони мо наздик ба ҷаримагоҳи Уммон. таваҷҷӯҳ мекунем ба имконияти ба миён омада бозигарони мо аз ин ҳолат чӣ гуна истифода мепаранд. ҳоҷи Абдуманнон. зарбаи ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. тӯб дар дасти дарвозабони Уммон. охирин дақиқаи бозии имрӯза оғоз мешавад. бозигари мо қоидаи бозиро дар марказ вайрон мекунад. дар ин ҳолат чӣ лозим аст қоидаи бозиро вайрон кардан? Азизбек Муротов қоидаи бозиро вайрон кард. бубинед, ҳамин расиш аслан лозим набуд. аллакай бозигари мунтахаби Уммон пасро дода буд. ҳуҷуми навбати мунтахаби Уммонро боз ҳам мебинем. аут ба фоидаи мо. ҳоло намедонам довар чанд дақиқа дигари илова хоҳад кард, вале фикр мекунам агар 5 дақиқа ҳам ки бошад барои мунтахаби Тоҷикистон басанда нест, то ин ки мо ба 2 голи Уммон ҷавоб бигӯем. ҳамлаи навбати мо аз маркази майдон. пас бақиб дар иҷрои Ҳусейн Давлатов. 5 дақиқа илова шуд ба вақти асосии бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Уммон. ва ҳоло ҳисоб 1-3 боқӣ мемонад.
бозингарони мунтахаби Умон ба ҳар тавре ки мехоҳанд акнун вақтро кашол медиҳанд. Яке худро ба замин мепартояд, дигари аутро дер иҷро мекунад, сеюмин аз назди Рӯза зарба намезанад, Рӯзи аз ҳатто корти зарб бигирад. Наимов тӯбро дар майдон нигаҳ медорад ва ҳуҷумро ҳатто идома медиҳад. бозингарони Мо натавонистанд аз нав ба ҳамла рафта. ҳуҷуми навбатӣ мунтахаби Тоҷикистон боз ҳам дар нимароҳ аз байн рафт ва як кӯшиши дигари бозингарони мунтахаби Умон барои рафтан ба ҳамла. Алҳадидӣ кӯшиш кард дар ин ҳолат ва ҳоло аут ба фоидаи мунтахаби Умон ҳам ҳаст. тӯбро аз майдон Ҷовидон Хушвақтов зада берун кардааст. хуб, ҳоло фикр мекунам акнун ин марҳилаеро ки мунтахаби тоби солаи Мо гузашт ва натавонист ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2025-ро хат бигирад. ин як таҷрибаи бузурге мешавад барои мо, то ин ки барои иштирок дар ҷоми Осиёи баъдӣ ки пас аз чанд соли дигар доир мешавад, онҷо истеъдодҳои ҷавонро аз ҳама минтақаҳои кишвар ва аз ҳама дастаҳое ки умуман ҳастанд ва хуб фаъолият мекунанд ҷустуҷӯ кард то мунтахаб комилтар шавад ва бозиҳои беҳтарро нишон бидем то ин ки битавонем ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиёро хат бигирем. ба хотире ки таваҷҷӯҳ кунед ба ҳамин гурӯҳе ки мо онҷо будем. Кореяи Шимолӣ, кишваре ки умуман аз футбол он қадар ному шӯҳрати зиёде надорад. Малайзия, яке аз дастаҳои миёна, яке аз кишварҳое ки миёна аст умуман дар футбол дар Осиё. аз миёна поинтар аст ҳатто. Шри-Ланка, Умон ва мо дар миёни ин дастаҳо. аз ин гурӯҳ мо наметавонем ба марҳилаи дигар гузарем, ки ин марҳилаи ниҳоӣ аст, яъне ҷоми Осиё аст онҷо. соли оянда дар Чин тӯб аз майдон берун мешавад ва 2 дақиқаи дигар то поёни вақти илова кардаи довар боқӣ мондааст. ҳисоб 1-3. албатта дар мавриди ҷалби бозингарони боистеъдод ва ҷавон ва ҷустуҷӯи онҳо мо шубҳа надорем ки масъулин ҳаматарафа фаъолият мекунанд ва хуб амал мекунанд. вале дар чунин вазъият, дар чунин бозии муҳим бохт аз Умон ин дигар ҷои гап нест. боз як кӯшиш дигар дар иҷрои бозингарони Мо. Фарҳод Амирӣ омодааст ки тӯбро аз зарбаи ҷаримавӣ ба бозӣ дарорад. ҳуҷуми навбатии тими мунтахаби Тоҷикистон. инҷо пасро иҷро карда наметавонад бозингари шумораи 22 Беҳрӯз Хуҷаев. қоидаи бозӣ вайрона шудааст дар маркази майдон. довар ишора мекунад ки бозингари Умон ба по бархезад, аммо иштибоҳи навбатиро мебинем дар иҷрои пас аз ҷониби бозингари Мо Ҳусейн Давлатов. мазарат, он Азизбек Муротов буд дар он ҳолат ки иштибоҳ кард дар пас додан. хуб, ёдовар мешавем ки ин марҳилаи интихобии ҷоми Осиё буд ки тӯли чанд рӯз бозиҳояш дар гурӯҳи хуб инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва яккаме нофаҳми байни бозингарон ба миён меояд. ин охирин имконияти бозингарони Умон ҳам метавонад дар ҳамин бозӣ бошад. хуб, ин марҳилаи интихобии ҷоми Осиё буд ки бозиҳо шуруъ аз 21 сентябр дар шаҳри Душанбе дар гурӯҳи И баргузор шуданд байни мунтахабҳои Кореяи Шимолӣ, Тоҷикистон, Малайзия, Умон ва Шри-Ланка ва аз гурӯҳи мо Кореяи Шимолӣ ба ҷоми Осиёро хат мегирад. инҷо садои шаки довар баланд мешавад ва бозӣ ба поён мерасад. то дидорҳои дигар хайр.